ассалому алайкум дӯстони азиз, хонаи фурӯши имрӯзаамон дар тарафи хитои бозор ҷойгир аст. Аз ин тараф роҳ ба сӯи фурудгоҳи байналмилалии шаҳри Душанбе, аз ин тараф бошад мебелнӣ ва роҳ ба сӯи текстил. Хонаи фурӯши имрӯзаамон дар ман ҳамин минтақа ҷойгир аст. Бисёри бад гап мезанем, рафтем. Аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз, дар ин ҷо бозорча канечка маршруткаи 7 ва ба ман ҳамин кӯча медароем. Аз ин тараф мо омадем ва марҳамат худи ҳавлии фурӯшӣ, хонаи рақами 11, кӯчаи Махфият, ноҳияи Фирдавсӣ ворид мешавем. Марҳамат дӯстони азиз, худи ҳавлии фурӯшӣ дар умум иборат аз 2 сотиқ замин ва 5 дар хона мебошад. Дӯстони азиз, ҳамаи ҳуҷҷатҳояш 100% мебошад. Дар наздикии ҳавлӣ мактаби 45, мактаби 75, боғчаи кӯдакона, масҷид, бозорча, мағозаҳо ва дигар чизҳои даркорӣ қарор доранд. Дӯстони гиромӣ, бениҳоят як минтақаи хуб мебошад. Кӯчаи Махфият, ноҳияи Фирдавсӣ, шаҳри Душанбе. хона дӯстони азиз бо отопления таъмин мебошад. катёл кардагиам, вайфайам дорад. Дӯстони азиз, ман ҳамин вайфай приёмник мебошад. вайфайам ҳаст, бо барқ ва оби доимӣ таъмин мебошад. навор мона ҳатман то охира тамошо кунед. баъд аз сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. марҳамат дӯстони азиз, шурӯъ мекунем. дар ин ҷо чӣ хеле ки мебинед, ҳоҷатхона ва ҳаммом аст. дӯстони азиз, ҳаммом, ҳоҷатхона ва дар ин ҷо 3 ҳуҷраи истиқоматӣ ва ин бошад дари асосе ки аз ин дар медароем. боз 2 ҳуҷраи дигар асту ошхона. ин бошад 2 ҳуҷраи истиқоматӣ ва ин бошад 3 ҳуҷра. чӣ хеле ки гуфтем, ҳавлӣ бо отопления таъмин мебошад. катёл ҳаст, батареи ҳамашон часпондагӣ. дар ин ҷо кат, ин 4 ҳуҷраи истиқоматӣ ва ин бошад 5 ҳуҷра. нархи хона бошад дӯстони азиз 700 000 сомонӣ. боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Дом TJ барои маълумоти бештар зангзада пурсон шавед, ё ин ки боз хубтар мешавад. омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. хотиррасо мекунем ки канали Дом TJ дар нархгузории хона умуман қуш нест. аз мо танҳо реклама. барои реклама ба рақамҳои 927 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки Telegram муроҷиат кунед. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон.